ҳама дурӯғ мегӯянд. Все лгут. ин шиори табиб Ҳаус дар силсила филми машҳури доктор Ҳаус буд. аммо дар ҳақиқат чунин аст? оё тамоми иттилооте ки мо ба даст меорем дурӯғ аст? салом алайкум дӯстон. имрӯз дар мавриди иттилоот ва вижагиҳое ки барои шинохти маълумоти мавриди эътимод ёрӣ мерасонад суҳбат мекунем. иттилоот чизест ки мо ҳамарӯза дар шакли хабарҳо аз расонаҳо, нигоштаву паёмакҳо дар шабакаҳои иҷтимоӣ ва суҳбатҳо бо дӯстон ба даст меорем. вале чӣ гуна боварӣ ҳосил намоем ки иттилооти гирифтаамон дуруст аст? нахуст эътимоднокӣ. иттилоот бояд бо далелҳо ва сарчашмаҳои санҷидашуда тасдиқ карда шавад. дуввум мукаммалӣ. муҳим аст ки иттилоот пурра бошад ва бидуни таҳрифу норасоӣ. саввум мубрам. иттилоот бояд нав бошад ва ба вазъи ҷорӣ мувофиқат кунад. чаҳорум воқеият. иттилоот бояд беғаразона бошад, бидуни дасткорӣ ва ниятҳои пинҳонӣ. панҷум қобили дарк. иттилоот бояд барои ҳар кас фаҳмо бошад, то онро дуруст шарҳ дода тавонад. бинобар ин пеш аз он ки ба иттилоот бовар кунед ё онро ба дигарон фиристед, ҳамеша бисанҷед. танҳо далелҳои санҷидашуда шуморо аз иттилооти бардурӯғ ҳифз мекунад. иттилооти хуб на танҳо боэътимод ё беэътимод аст, балки он бояд мукаммал, мубрам, воқеӣ ва барои мухотабони мақсаднок фаҳмо бошад. дар хотир дошта бошед, на ҳама иттилооте ки мо мебинем, мехонем ё мешунавем ҳақиқат аст. ба ҳар чизе ки мебинӣ бовар макун. танҳо маълумоти ҳаматарафа санҷидашуда метавонад туро аз иттилооти бардурӯғ муҳофизат кунад. ба саҳифаҳои мо обуна шавед ва шеваҳои шинохту кор бо иттилооти дурусту бехатарро биомӯзед. Я хоҷиям ва барф то зоне и хел ҳеҷ вақт намешад. Ман инҷо вообще футбол киштему мехоҳитоми медиа грамотный шавитон. Реальные новости, а фейков отличать катонитон. Одамои настоящие, а бот отличать катонитон. Тогда барои шумо ёрдам метиҳад мана ин платформа, мана ин приложение Clever. Установить кунитон ва медиа грамотный шавитон.